алейкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоати ахбор аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардад. Дар студия бо шумо Фарзона Мирзоева. таҳти раёсати сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ҷаласаи навбатии шӯрои миллии муқовимат ба коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар ҷаласа аз ҷумла ҳолати иҷрои стратегияи муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. Аз ҷараёни баргузории ҷаласа ҳамкорони мо гузориш омода карданд. дар ҷаласаи навбатии шӯрои миллии муқовимат ба коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ки таҳти раёсати сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода баргузор гардид, асосан 4 масъала мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода таъкид намуд ки аз рӯзҳои аввали ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ муқовимат ба коррупсия дар меҳвари сиёсати пешгирифтаи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, барои пешгирӣ аз амалҳои коррупсионӣ ва мубориза ба он қонун ва стратегияҳои зиёд қабул шудааст. яке аз онҳо стратегияи муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 ба шумор меравад. қабул ва амалӣ гардидани стратегияи мазкур дар кишвар шароит фароҳам овард ки шиддати коррупсия ва ҷиноятҳои алоқаманд ба он коҳиш ёбад. таъкид карда шуд ки стратегияи муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 аз 89 банд иборат буда, мониторинги ҳолати иҷрои он дар соли 2019 дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо ва вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳои давлатӣ нишон дод ки 72 банди он пурра иҷро гардидааст. дар ҷаласаи навбатии шӯрои миллии муқовимат ба коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисоботи директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза ба коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, сардори раёсати мудофиа ва тартиботи ҳуқуқии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Соғд ва ноҳияи Рудакӣ оид ба ҳолати иҷрои стратегияи муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 шунида шуд. дар охир баррасӣ ва тасдиқи нақшаи кории ҷаласаи навбатии шӯрои миллии муқовимат ба коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2020 ҷиҳати амалисозии нақшаи чорабиниҳои стратегияи муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 қабул карда шуд. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари дигар соҳаҳои муҳими иҷтимоию иқтисодӣ ҳамзамон соҳаи саноати мамлакат мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. таъкид гардид ки саноаткунонии босуръати мамлакат ҳамчун ҳадафи чоруми стратегияи мамлакат қабул гардидааст. зеро рушди саноат барои таъмин намудани устувории иқтисодиёт, ташкили ҷойҳои нави корӣ, баланд бардоштани иқтидориёти содиротии мамлакат ва рақобатнокии он замина мегузорад. давоми 3 соли охир дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе барои татбиқи бомароми ҳадафи чоруми миллӣ ва омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ 112 корхонаи хурду бузург сохта мавриди истифода қарор гирифта, наздики 1300 нафар бо ҷои кори доимию мавсимӣ таъмин гардиданд. гузориши ҳамкорони мо. дар пойтахт ва дигар шаҳру навоҳии мамлакат вобаста ба афзоиши шумораи аҳолӣ теъдоди корхонаҳои истеҳсолӣ низ зиёд карда мешавад. агар дар соли 2017 дар шаҳри Душанбе маҷмуан 28 адад корхона бунёд ва 278 нафар сокини маҳаллӣ соҳиби ҷойи кор гардида бошанд, ин нишон дод дар соли 2019 ба маротиб зиёд гардида теъдоди корхонаҳо ба 62 адад ва шумораи ҷойҳои нави корӣ ба 810 нафар расонида шуд. яъне дар қиёс ба соли 2017 ва соли 2018 шумораи корхонаҳои таъсисёфта дар соли 2019 12 адад зиёд ва теъдоди ҷойҳои нави кории таъсисёфта аз 435 ба 810 нафар дар соли 2019 расонида шуд. ҳадафи бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ пеш аз ҳама ин ба таъсиси ҷойҳои нави корӣ. яъне агар мо корхонаи саноатӣ чӣ қадар бисёртар агар сохта ба истифода диҳем, миқдори ҷойҳои корӣ зиёд мегарданд, шумораи бекорон кам мегардад ва дар ин замина маҳсулот истеҳсол гардида ба дигар давлатҳои хориҷ содирот карда мешавад.
баҳри иҷрои дастуру супоришҳо дар самти бунёду барқарорсозии корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ ки дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид гардид, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. давоми солҳои 2018-2019 дар шаҳри Душанбе ба 14 корхонаи нави саноатӣ санги асос гузошта шуд. сифатнок истеҳсол намудану бо нархҳои дастрас пешниҳод кардани маҳсулоти корхонаҳои пойтахт таҳти назорати доимии роҳбарияти шаҳри Душанбе қарор дорад. Содирот ба хориҷи мамлакат низ аз ҳисоби маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхонаҳои саноатии шаҳри Душанбе афзоиш ёфт. Танҳо давоми 3 соли охир маблағи умумии содироти маҳсулоти корхонаҳои саноатии шаҳри Душанбе $10 миллион Штатҳои Муттаҳидаи Америкаро ташкил медиҳад. Давоми соли 2019 ва соли 2020 дар ҳудуди 4 ноҳияи шаҳри Душанбе дар доираи иқдомҳои созанда 6 корхонаи нави саноатӣ бо таъсиси наздики 1000 нафар ҷойи корӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуд. саноат ки яке аз соҳаҳои муҳими таъсиррасон ба рушди иқтисоди миллӣ, қонеъсозандаи талаботи аҳолӣ бо маҳсулоти ниёзи аввал, муҳайёкунандаи ҷойҳои нави корӣ ва муҳимтар аз ҳама ба беҳдошти сатҳи зиндагии аҳолӣ мусоидат менамояд, дар меҳвари асосии сиёсати роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат қарор дошта, дар ин самт дар шаҳри Душанбе тадбирҳои зарурӣ марҳила ба марҳила анҷом дода мешавад. Зӯршои Тағоимрод, Маъруфи Абдулло, Душанбе, Ахбор. пойгоҳҳои обкашии ноҳияи Зафаробод барои обёрии 32 000 гектар заминҳои обии шаҳру ноҳияҳои Истарафшану Зафаробод ва Девашити вилояти Суғд пешбинӣ шуданд. Бо мақсади фаъолияти пурраи онҳо дар мавсимҳои обии таҷҳизоти пойгоҳҳо аз ҷониби мутахассисони идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Зафаробод таъмин карда мешавад. гузориши ҳамкорони мо. Зафаробод дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ноҳияҳои маҳсуб меёбад ки заминҳои киштшавандааш комилан ба воситаи обкашҳои муқтадири барқӣ обёрӣ карда мешаванд. Обкашҳо оби полизиро аз дарёи Сир кашида тавассути таҷҳизоти силсилапойгоҳҳои Мирзочӯл ва Зарнисор 2 маротиба 45 метрӣ ба боло тела дода дар маҷмӯъ ба баландии зиёда аз 93 метр мебардоранд ва бо қубурҳои азимҷусои каналҳои магистралии ТМ1 ва ТМ2 то саргаҳи мазраъаҳои кишаванда мерасонанд. имрӯз ки фасли зимистон аст, бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия, масъулини идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ, ҳамзамон бо қувваи зиёда аз 60 нафар мутахассисони механизаторон ва барқчиёну челонгарон дар 6 адад пойгоҳи мавҷуда таъмиру тармими куллии 23 адад таҷҳизоти обкашӣ бо авҷи тоза идома ёфта истодааст. бояд гуфт ки таҷҳизоти муқтадири обкашии пойгоҳҳои ноҳияи Зафаробод чун агрегатҳои нерӯгоҳи барқӣ амалиёти якхела доранд. танҳо 2 адад қисмҳои фарқкунанда доранду яке барқ истеҳсол мекунад ва дигаре оби полизиро ба дуриҳо тела медиҳад. имрӯз дар ин ҷо мутахассисону устоҳои варзида корҳои асосии таъмирро ба субут расонда таҷҳизотро ба кор омода менамоянд. ҳамин тавр дар пойгоҳи обкашии Мирзочӯл 4 агрегат, пойгоҳҳои обкашии Зарнисор 1, 2, 3 ва 4, 15 агрегати дигари муқтадири обкашии болобаранда ба таъмири куллӣ фаро гирифта шуданд. ҳамарӯза 60 нафар мутахассисону устоҳо ва барқчиёни назоратгар бо истифода аз қисмҳои эҳтиётӣ дар пойгоҳи истеҳсолии идораи беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Зафаробод сохтаву таъмир шуда дар пойгоҳи обкашӣ машғули таъмиру тармим буда таҷҳизоти теладиҳанда ва болобарандаи оби полизиро ба мавсими баҳор омода месозанд. ҳангоми таъмири куллии агрегатҳо ва таҷҳизоти обкашиву болобаранда бо мақсади риояи бечунучарои қоидаҳои техникаи бехатарӣ пеши маҷрои оби аз дарёи Сир ба пойгоҳҳо ҷоришаванда бо хоки зард баставу мустаҳкам гардонда мешавад. идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Зафаробод феълан бо сарварони 38 ассотсиатсияи истифодабарандагони оби ноҳия шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонида, коргарону иҷоракорони кооперативҳои истеҳсолии тиҷоратӣ ва саҳмдорони хоҷагоҳи деҳқонии инфиродии оилавиро дар мавсими гузашта комилан бо оби полизӣ таъмин гардондааст. вале кишоварзон ба идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳия то кунун маблағи 18 миллион сомонии ҳаққи хизмати обрасониро напардохтаанд ва имрӯз ҳангоми таъмиру тармими таҷҳизоту агрегатҳои обкашиву обрасонӣ мутахассисону устоҳо ва барқчиёни танзимгар ба мушкилоти молиявӣ мувоҷеҳ мегарданд. Мазбут Бобозода аз ноҳияи Зафарободи вилояти Суғд барои барномаи Ахбор. تعداد ҳалокшудагон бар асари коронавирус дар ҷумҳурии мардумии чин ба 106 нафар расида, зиёда аз 4500 каси дигар ба ин вирус мубтало шуданд. Бар асари суқути ҳавопаймои низомии қувваҳои ҳарбии ҳавоии Штатҳои Муттаҳидаи Америка дар вилояти Ғазнии Ҷумҳурии Исломии Афғонистон 10 хизматчии ҳарбӣ ҳалок шуд. Шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат.
تعداد ҳалокшудагон бар асари коронавирус дар ҷумҳурии халқии Хитой ба 106 нафар расида, зиёда аз 4500 каси дигар ба ин вируси сироятии марговар мубтало шуданд. Табибон изҳор медоранд ки 100 нафар аз ҳалокшудагон ва беш аз 2700 каси сироятшуда танҳо сокинони шаҳри Ухани музофоти Хубей мебошанд. Ба бемории мазкур дар баробари сокинони Таиланд, Непал, Япония, Кореяи Ҷанубӣ, Австралия, Канада, Франсия, Малайзия ва Штатҳои Муттаҳидаи Америка як сокини Олмон низ гирифтор шуд. табибони Олмон як сокинро бо аломатҳои сироятшавӣ ба вируси мазкур дар беморхона бистарӣ карданд. Вобаста ба авҷ гирифтани коронавирус ҳукуматдорони Хитой дар шаҳри Ухан карантин эълон карда, фаъолияти муассисаҳои таълимӣ, мағозаҳо ва дигар ташкилоту идораҳоро қатъ карданд. Аз аҳолӣ дархост гардидааст ки безарурат шаҳрро тарк накунанд ва эҳтиёткор бошанд. Айни замон рафтуомади сокинону сайёҳон ба шаҳри Ухан маҳдуд гардида, дар ҳудуди шаҳр тадбирҳои профилактикӣ гузаронда мешавад. Олимон муайян карданд ки паҳнкунандаи асосии вируси сироятию марговар ин мушҳои паррон ва морҳо мебошад ки дар яке аз бозорҳои шаҳри Ухан фурӯхта мешавад. ҳукуматдорони ҷумҳурии халқии Хитой барои пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус дар шаҳри Ухан беморхонаҳои нав бунёд мекунанд ва нафароне ки ба вируси мазкур сироят шудаанд маҳз дар ин муассисаҳои навбунёди тиббӣ бистарӣ ва табобат хоҳанд шуд. Олимон барои ихтирои ваксина бар зидди коронавирус ки интизор меравад давоми 6 моҳ омода шавад, талош доранд то ҳар чӣ зудтар онро истеҳсол намоянд. Аломатҳои асосии коронавирус баланд шудани ҳарорати бадан, сулфаи хушки бардавом ва дарди сару мушакҳо мебошад. Дар робита ба авҷ гирифтани вируси марговар дар фурудгоҳҳои як қатор кишварҳои дунё дастгоҳҳои махсус насб гардидааст ва нафароне ки аз ҳудуди ҷумҳурии халқии Хитой ворид мешаванд, аз ташхиси тиббӣ мегузаранд. дар шаҳри Новосибирски Федератсияи Россия боришоти шадид сокинонро ба мушкилӣ дучор намуд. Дар баъзе аз минтақаҳои шаҳр баландии барф то ба ҳаддест ки тоза кардани он ғайриимкон гардидааст. Вобаста ба ин дар шаҳр ҳолати фавқулода эълон гардида ба сокинон тавсия шудааст ки бе зарурат манзилҳои истиқоматиашонро тарк накунанд. Дар натиҷаи барфбод роҳҳои мошингард ях баста, даҳҳо садамаи нақлиётӣ рух дод. Кормандони хадамоти коммуналӣ бо техникаҳои махсус барои аз барф тоза кардани хиёбону роҳҳои нақлиётгард ба таври шабонарӯзӣ фаъолият доранд. Гуфта мешавад ки ҳафтаи охир дар шаҳри Новосибирски Федератсияи Россия меъёри немоҳаи боришот ба қайд гирифта шудааст. Ҳавошиносон пешгӯӣ мекунанд ки эҳтимол вазъи ҳаво чанд рӯзи дигар бетағйир боқӣ монад. шумораи ҳалокшудагон бар асари заминларзаи шадид дар қисми шарқии Туркия ба 41 нафар расида, беш аз 1600 каси дигар бо ҷароҳати гуногун дар беморхонаҳо бистарӣ шуданд. ёдовар мешавем ки 4 рӯз қабл дар музофоти элязики Туркия бо қувваи 6.9 бал заминларза ба амал омад. ҷунбиши қишти замин дар умқи 10 километр ба қайд гирифта шуд. аз офати табиӣ бештар минтақаҳои аҳолнишини музофоти элязик ва малатия зарар дид. барои бартараф кардани оқибатҳои заминларза кормандони хадамоти марбута ба таври шабонарӯзӣ фаъолият доранд. дар Тоҷикистон ки 93%-ашро кӯсол ташкил медиҳад, зиёда аз 3000 нави гиёҳҳои шифобахш ва садҳо чашмаҳои обҳои гарми табобатӣ мавҷуданд. ба андешаи мутахассисони соҳаи тиб, истифода аз гиёҳҳои шифобахш ки дар мамлакат зиёд мавҷуд аст, барои безарар табобат намудани бемориҳои гуногун, аз ҷумла бемории дарди сар, фарбеҳӣ, фишорбаландӣ ва ғайра метавонад мусоидат намояд. Бобокалон Аминзода гузориш медиҳад. дар Тоҷикистон зиёда аз 3500 нави гиёҳҳои шифобахш мавҷуд аст. طبق توصیه متخصصان صحی طب، استفاده از گیاهای شفابخش ساکنان میتوانند بیماری‌های گوناگون از جمله بیماری پوست، درد سر، فربهی، گرده و فشاربلندی را پیشگیری و توبه نمایند. بیماری زیادتر به گیاهای شفابخش رو آوردن نسبت سالهای پیشین که ما همه روزه از سخن و از پیشنهادشون از مراجعاتشون پیخست میکنیم. گیاهی گرم، این گیاهی مثلا چریده میگن قراقیز، بیدینس به زبان لاتینی است. همین گیاه شفابخش در تاجیکستان خودمون به حد زیاد است. در لب جویبارها میروید با کلی بیماری‌های پوست بسیار تاثیری مثبت دارد. گیاه دیگری که دست ما هست این گیاه جغجغ است. اولی بهار ماه‌های مارت اپریل اگر که ضرورت داشته باشد این گیاه رو نه تنها برای بیماری‌های عضوهای نفس‌کشی مثلا برونخیت و سیلی شوشو پنیومانیا گازکی شوشو دیگر بیماری‌های شوشو مثلا نفس‌کشی استفاده می بلکه در فارماکولوژی جهانی آماده شده است که جغجغ یک خاصیت خوبی دارد که تمام نماد بیماری‌های گرده را نیز تازه آزاده می‌سازد. این گیاه دیگری که دست ما هست این پدرگیاه در زمان قدیم پدرگیاه میگفتن. این گیاهی
чойкаҳак аст ба кулли бемориҳои масалан гӯш, чашм, бемориҳои сар, бемориҳои роҳи нафаскашӣ бисёр кӯмаки хуб мерасонад ва инчунин равғане ки аз чойкаҳак тайёр мекунанд ба кулли бемориҳои пӯст дору аст. ҳатто ҳамон бемориҳое ки масалан псориаз ёки витилиго бемориҳои сафеди пӯст ёки дигар бемориҳое ки танаро озор медиҳанд аз равғани чойкаҳак агар истифода баранд бисёр хуб ва гуворо аст ва тезтарак шифо меёбанд. бо мақсади рушди соҳаи дорусозӣ дар мамлакат корхонаҳои хурди соҳа фаъолият дорад ки дар онҳо 240 номгӯҳи дорворӣ ва маводи тиббӣ бо истифода аз гиёҳҳои шифобахши мамлакат истеҳсол карда мешаванд. гиёҳе ки масалан ё заҳролуд аст ё алкалоид дорад ё ки гиёҳи хушбӯй аст равғани эфирӣ дорад имконияти онро масалан ҷӯшондан надорад. ба хотири чӣ? агар савол афтад ба хотири он аст ки ҳамин микроэлементҳое ки дар таркиби гиёҳҳои шифобахш аст ҳангоми ҷӯшидан он ҳам заҳролуд мешаванд ҳам ҳамон таъсири мусбате ки ба организм оварда мерасонад шояд гум шуда нобуд шуда раванд. ба ин хотир дар 30-40 дақиқа ҳама гиёҳи шифобахше шумо омода мекунед аз бозор мехаред онҳоро бояд ҳатман дам каранда ки муддати масалан 20 дақиқа 30 дақиқа 40 дақиқа 1 соат. имконоти Тоҷикистон дар самти бунёд ва мавриди истифода қарор додани корхонаҳои дорусозӣ ва маводи тиббӣ зиёд аст ки қадами устуворе дар роҳи рушди соҳаи фармасевтӣ арзёбӣ мегардад. истеҳсол намудани дорворӣ аз гиёҳҳои шифобахш дар Тоҷикистон ки шумораи онҳо хеле зиёд аст метавонад дар пешгирии воридоти доруҳои пастсифат аз хориҷи мамлакат то андозае нақш гузорад. Бобокон Аминзода, Убайдуллоҳ Сайвалӣ, Ахбор. ҳосили фаровони боғу тогзор имкон фароҳам овард ки дар баробари таъмини бозорҳои мамлакат маҳсулоти кишоварзӣ ба хориҷ низ содирот карда шавад. меваҳои шаҳрбор бештар дар шакли хушк ба шаҳру вилоятҳои Федератсияи Россия содирот шуда бо бастабандии муосир ба фурӯш гузошта мешавад. гузориши Маҳмадалӣ Сафар ва Хуршеди Саидаҳмад. таъсиси корхонаҳои коркарди меваи сабзавот дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат имкон фароҳам овард ки хушкмеваҳо дар шакли муосир бастабандӣ гардида ба кишварҳои хориҷ содирот карда шавад. меваҳои шаҳрбору аз ҷиҳати экологӣ тозаи кишвари мо бо бастабандии махсус ба шаҳру вилоятҳои Федератсияи Россия содирот мегардад ки талабот ба он сол аз сол меафзояд. соҳибкорони тоҷик бо истифодаи шароити имконоти мавҷуда бо таъсиси корхонаҳои хурду миёнаи истеҳсолӣ ки муҷаҳҳаз бо технологияи замонавӣ мебошад тибқи стандарти байналмилалии хушкмеваҳоро бастабандӣ мекунанд. амалӣ кардани ин тадбир имкон фароҳам овард ки истеҳсолкунандаи меваҳои шаҳрбор дар кишварҳои хориҷ муаррифӣ гардида ҳамчунин талабот ба он беш аз пеш зиёд шавад. дар марказҳои бузурги савдо ва бозорҳои шаҳру вилоятҳои Федератсияи Россия ҳамзамон хушкмеваҳои Тоҷикистонро дар шакли бастабандии олӣ ба фурӯш гузоштаанд ки серталаботтарин маҳсулот ба шумор меравад. дар доираи имконоту шароити мавҷуда содироти меваҳои шаҳрбори Тоҷикистон ба кулли кишварҳои ҷаҳон аз ҷумла Федератсияи Россия ба роҳ монда шуд. соҳибкорони тоҷик дар баробари ба даст овардани суди бештар аз содироти меваю сабзавот ҳамчун муаррифкунандаи маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тозаи кишварамон мебошанд. меваҳои тару тоза ва хушки Тоҷикистон аз ҷумла зардорӯи олу хусусияти шифоӣ доранд ва аз ин рӯ талабот ба он хеле зиёд аст. Маҳмадалӣ Сафар, Хуршед Саидаҳмад аз Федератсияи Россия барои барномаи Ахбор. бинандагони гиромӣ, инҷо барномаи иттилоъоти Ахбор ба анҷом мерасад. хайрхона боду сарбаланд бимонед.